ахиран дар шабакаи иҷтимоии фейсбук навори видеои Садриддин Наҷмиддин нашр шуд. дар ин навори худ Садриддин Наҷмиддин овозхони маъруфи тоҷик бо муроҷиат ба мухлисон ва афроди хайрхоҳ хостааст ба Алиҷон, як кӯдаки 7-солаи тоҷик дасти кӯмак дароз шавад. Алиҷони 7-сола варзишгари боистеъдод ва чандин карата чемпиони тоҷик аст ки ҳоло дар бистари беморӣ қарор дорад. ва Садриддин Наҷмиддин ҳам ҳоло дар меҳмонии озодӣ қарор дорад ва мо ҳам аз Садриддин мехостем суол кунем ки чӣ сабаб шуд шумо бо чунин як навори видеоие ба мухлисони худ муроҷиат кунед? ба номи худованди бахшанда ва меҳрубон, аввалан ба шумо салом ва ба ҳамаи шунавандаҳои ва бинандаҳои радиои озодӣ. ростӣ тақдире ки маро бо Алиҷон чӣ гуна шинос кард, ин сабабгораш модари меҳрубони ман мебошад ки падари Алиҷон тасодуфан вақте ки ба таксиронӣ машғул буд ва модари ман ба мошини вай савор мешавад ва ҳамон гоҳ дар мошини вай ҳуҷҷатҳо ва якчанд маблағи пулиро дар он ҷо фаромӯш мекунад ва ростӣ таи чанд рӯз модари ман нороҳат буданд аз ин ки ин чизҳои худро гум карданд ва баъди 1-2 рӯз буд ки падари Алиҷон аз рӯе ки дар он ҷо дар як гӯшаи коғаз исми модари ман навишта шуда буд ва он намедонист ки модари ман ҳастанд ва модари маро пайдо карданд ва ҳамин сабабгор шуд ки мо бо ҳам ошно шудем. Он вақт Алиҷон бемор набуданд ва баъди чанд лаҳзат ин нохушӣ рӯй дод ва ман тасмим гирифтам ки дар ин кор ширкат варзам ва ҳар чӣ ҳам бошад кӯшиши худро мегузорам ки ин маблағ барои Алиҷон ҷамъ шавад ва таи ин як чанд соате ки мо ин таблиғро дар фейсбук пахш кардем, ростӣ бисёр нафарҳо ҳам мехостанд кӯмак кунанд ва инчунин аз хориҷи кишвар ҳам мехостанд ба Алиҷон кӯмак кунанд ва ман шумораҳои падари Алиҷонро ба онҳо фиристодам ва иншоалло боварӣ дорам ки боз бисёр ҳамватанои саховандванди мо берун аз Тоҷикистон ҳастанд. Боварӣ дорам ки дар ин лаҳзаҳои бисёр ғамангез дар бари Алиҷон бо ҳам ҷамъ мешавем ва ба ӯ кӯмак мекунем. Барои шумо чӣ гуфтанд барои табобати он кас? Волидонаш ба чӣ теъдод маблағ ниёз доранд? Васна ба чӣ кӯмакҳо ниёз доранд? феълан барои ба Ҳиндустон равон кардани Алиҷон ва таи 3 моҳ дар он ҷо бояд табобат гирад ва харҷи ин табобат ҳудуди 15,000 доллари амрико мешавад ва феълан падари Алиҷон як $3,500 ҷамъ кардааст ва инчунин ман низ дар паҳлӯи ӯ ҳастам ва бибинем агар ба Алиҷон кӯмак ҷамъ карда нашавад ва оҷилан феълан бояд аз ягон ҷо ин маблағро шояд худам пайдо кунам, дигар илоҷ нест. дар зимн Садриддин, шумо яке аз камтарин овозхонҳое ҳастед ки дар робита ба қазияи марги Умараи Назаров, кӯдаки 5-моҳаи тоҷик ки дар Русия кушта шуд, ҳамраҳӣ баён кардед. манзурам дар саҳифаи фейсбукии худ аксҳоеро дар ин робита нашр кардед ва мо шунидем ки шумо як чунин тасмиме ҳам доред ки дар бораи ӯ як тарона ҳам эҷоз кунед. рост аст ин? бале, дар фикри ин ҳастам ва қазияи Умаралӣ низ маро бисёр сахт андӯҳгин кард ва бисёр андӯҳгин шудам ки дар хориҷ аз кишвар ҳамватанои мо бисёр бо проблемаҳои зиёд дучор мешаванд ва ҳатман дар ин мавзӯъ ман як оҳанг дар оянда иншоалло эҷод мекунам ва дар чӣ мегӯям дар роҳ аст оҳанг ва мехоҳам ки Умаралӣ барои мо дарс шавад ва инчунин Алиҷон ҳам барои мо дарс шавад ва мо бисёртар мо боварӣ дорам ки мисли Алиҷон боз миллионҳо нафар шояд бошад ки ба кӯмак ниёз доранд. Шояд як чанд рӯзи оянда агар мо дар гуфтугӯ ҳастем ва иншоалло гуфтугӯҳои мо ба анҷом расад, мехоҳам як барномаи консертӣ дар Тоҷикистон барпо намоям. Он маблағе ки барои ман шахсан барои ман меояд, ман онро барои табобати Алиҷон чӣ мекунам, мехоҳам ки ҳадя кунам. ин консерт барои кадом моҳ дар назар гирифта? дар моҳи декабр нақша дорам, лекин иншоалло гап пешаки тоба. ташаккури зиёд Садриддин, хуш омадед бори дигар ба студияи радиои Озодӣ ва умедворам мушкили Садриддин, мушкили овозхонони дигар ва аз ҳама муҳим он ҳадафе ки овозхони маъруфи мо пеши худ гузоштааст ҳатман амалӣ мешавад ва афроди зиёди хайрхоҳе пайдо мешаванд ки барои Алиҷон воқеан мехоҳанд кӯмак расонанд.